بو دسترسی موده‌های 332 333 334 335 336 338 339 340 342 343 344 347 348 و 359 کدکس مافیای جنایتی جمهوری ترکستان суд ҳукм кард. Маруфов Олим Осим Ҷонович, Маруфов Осим Салимович ва Расулов Ориф Ҳасанович дар содир кардани ҷиноят бо моддаи 347 банди б кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Tojikiston пешбинишуда гунаҳгор дониста шаванд. Ба Маруфов Олим Осим Ҷонович бо моддаи 347 қисми 4 банди б кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Tojikiston ҷазо дар намуди маълум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 9 сол таъин карда шавад. Ба Маруфов Олим Салимович бо моддаи 347 қисми 4 банди б кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Tojikiston ҷазо дар намуди маълум сохтан аз озодӣ ба муддати 8 сол бо маълум кардан аз сӯи ишғоли мазҳабҳои хизмати давлатӣ ва дар ташкилотҳои тиҷоратӣ вобаста буда ба муддати 2 сол бо адо намудани ҷазо дар калони нисбии дораи низомаш пурзур таъин карда шавад. муҳлати аввали ҷазо барои Маруфов Осим Салимович аз рӯзи 10 феврали соли 2015 ба ҳисоб гирифта шавад. аз 16 октябри соли 2014 бо моддаҳои 347 қисми 4 банди б кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Tojikiston Маруфов Олим ва Расулов Ориф гунаҳгор дониста шуда ба ҳайати онҳо ҷазои маълум сохтан аз озодӣ ба муддати 86 моҳӣ бо маълум сохтан аз сӯи машғул шудан бо фаъолияти соҳибкорӣ ба муддати 4 сол ва адои ҷазо дар калони эслоҳии низомаш пурзур таъин карда шудааст. аз ин рӯ суд зарур медонад ки ҷазои ниҳоӣ нисбати Маруфов Олим Осим Ҷонович ва Расулов Ориф дар асоси талаботи қисми 6 моддаи 67 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Tojikiston таъин карда шавад. Алимова Дилбар, шаҳрванди Тоҷикистон. Ман ҷабридаи 7 рӯз мебошам. Имрӯза суде ки шуд, ман аз ин ҳукми бировардагӣ судия норизоам. Барое ки 7 моҳе ки мо давидем, ин ҳамаш бенатиҷа монд. мо намехостем ки мо мехостем ки ҳамин 5 муассиса тақсим мекардану мо пуломона мегирифтем. лекин имрӯз мо аз имрӯзае ки ҳукми бировардагишон норизоем. кани адолат, кани инсоф, кани қонун. бо ҳамаш гуфти гапо, ҳама ин кори 7 моҳе кардаги мо бо ҳамаш барбод гузашт. куҷоҳое ки нарафтем, суди олӣ рафтем, суди шаҳрӣ рафтем, суди коррупсия рафтем, ҳама ҷош рафтем, илтиҷо кардем, илтимос кардем ки ба ҷони мо расетон 5 муассиса тақсим кунанд пулои мо баргардонда шава, ҳамино суд нашава, не ки имрӯз бенатиҷа мон. кани инсоф адолат